Ассалому алейкум дӯстон, имрӯз ман ба як ҷой омадам ки ҳамавақт маро гарму ҷӯшон пешвоз мегиранд. Қариб ними душанбе зиёдтарша мо таъмин кардем телефон. Мошалло, тамоми намуди телефонҳо, планшетҳо. Яке аз беҳтарин пироҳанҳо ҳаст, ки дар пушташ бо забони форсӣ ва ҳарфҳои англисӣ навишта шудааст. Ман дар майдони набард аз тамоми тоҷикони дунё намояндагонӣ мекунам. Дӯстони азиз, ҳамин ҳози коробкае ки тавш мекунем дар ҳамин коробка якта футболкаро медозему. Кадоме ки агар як комментарий назм беса комментараш лайки бисёр бигирад, агар дар ҳамон дан равон мекунем. Лапа игуара. Дар пакети алабу мемонем. Ҳатман. Дӯстони азиз, мо ният дорем ба наздикӣ қати дар баробари инаи хеле чизо дар дуруи пакетҳои шумо якта дига ручкаи алабун, ручкаи бамаза падарка равон кунем то на. Ассалому алейкум дӯстон, имрӯз ман ба як ҷой омадам ки ҳамавақт маро гарму ҷӯшон пешвоз мегиранд. Ассалому алейкум, ин аст алабум. Дӯстони азиз, акай Ҳабибулло чӣ хеле накана? Саломатиё хуб, бардам бахбар. Кемборӣ чӣ гап айда иҷа? Ин вориҷон за касои ҷамъшидагиро навиштаисай. Нама иҷа нигоҳ дорум чида касай. Ай уҷа оварда иҷа мондаисти. Вориҷон боша запис кардист. Кепкаву шапкои нав бромадаен? Ёра, ҳам бачаҳои шумо овардан мондан. Инам ки коробка када. Коробка барои чӣ? Ҳамин либоса мемонем. Нахи менависем. Баъд уҷа принтерда печат мекунем, дар болош келе меша. Скотчкати маҳкам мекунем. Коробка. И чӣ коробка ман инҷа? Ё ҳамин чизо хеле бачаҳо дар як квартира 5-6 кас бошанд, 5-6 заказ мекунем, коробкаи калонтар, майдош, майдатар. И телефонҳо. Ай телефонҳо душанбе меран ҳамашон. Ё ай бачаҳо планшет, ё кнопочни телефонҳо ҳамо. Ё ҳамаш опта меран? Смартфонҳо ҳамо. Ё оптмано, ё ҳамаш ай ду бародарам. Хай қариб ними душанбе зиёдтарша мо таъмин кардем телефон. Мошалло, бардор. Тамоми намуди телефонҳо, планшетҳо. Ҳа? این چیزایی که در коробка пешондагӣ нестем, я курьер мебарам. مثلا باید مترو برم برای ما уже метро میگی дар бораи не пироҳанҳо гап занем, ба фикрам камтар аксия чизе дорен на дар бораи не? ира маслиҳат кардагӣ будем пироҳаное ки лоиқ раҷабов буданд. Jaguar Power. ҳози фақат ай шапкаву кепкаҳо даставкаш платни буд. Фақат ам пироҳаное ки ай лоиқ раҷабов даставкаш беплат. Расмоша метавонанд ки чанд намуд кепкаву шапкаву футболкаҳо ҳастанд дар описиони сайт мешаванд. Сайт медуроянд дар онҷа раздели мушкил менависандагӣ. Онҷа кепкаву шапкаву футболкаҳо ҳастанд. Агар именно лоиқ раҷабов Jaguar айкун хали лапа ҳамиш даставкаш беплат. Ман албаттанам дорум марҳамат. Метавонед тамошо кунед дӯстони азиз. Масалан ҳамин пироҳан дӯстони азиз мо айни ҳол дорем аксия бигем мешавад. Пироҳанҳоро шумо аз мо харидорӣ кунед ва мо ба шумо онҳоро бепул бурда мерасонем. чӣ хел бояд харидорӣ кунанд? Дар сайти Алабум ва ба рақамҳое ки мебинанд дар рақамҳое ки дар экранҳои телефони худ шумо мебинед. Марҳамат бародарон, метавонед шумо харидорӣ кунед. Яке аз беҳтарин пироҳанҳо ҳаст, ки дар пушташ бо забони форсӣ ва ҳарфҳои англисӣ навишта шудааст. Лоиқ раҷабов мегӯяд ман дар майдони набард аз тамоми тоҷикони дунё намояндагонӣ мекунам. Ва аз ин пироҳанҳо ҳамагӣ хато накунам як 30 дона мондааст. Дигар аз ин пироҳанҳо мо барои шумо намедорем. Мумкин ки дигар намуд барояд. Марҳамат. Пас кадоме мехост харидорӣ кунад аз мана ин кулоҳҳо, кепкаҳо ва бейсболкаҳо ва шапкаҳо, марҳамат. Аз инҳо ҳам кам мондааст, метавонед харидорӣ кунед. Акай мо Борис, и чӣ телефонай? Барои чӣ ин телефони асри 21 қати телефони чормағзшиканак мондагӣ? این تلفن کنوپشتین همش برای تاجیکستان ما برای اتشاد کردن اینجا گرفتیم. اینا باید مدلش نویسیم. اینوش بعضش مترو میبرن پاگوکری نه ردمی 9 تلفن بودجه هستن. تاجیکستان همین روان میکنن. بسیار مردم. همین تلفن‌ها چوه؟ سامسونگ A12 این تلفن برای که هم نرخش ارزون هم تلفنی که ضررشون خوب میاد. бештари шахсо ҳаминҷа заказ мекунанд, мо то Тоҷикистон хонаҳошонда метиҳем да. Афшон нагирифт айфон аёхинёфт. И дизайни нав که پالس دارد دو نرخش ارزون. ина ёл инструментҳо ҳастанд ки бачаҳо заказ мекунанд. дар ин ҷози мутаассифона дорем дина ҳамин ҷои коробкаҳои телефонда ҳама
ҳамун коробкаҳои инструментҳо буд ростиёб. Акай Ҳабибулло, Заказ дарбораи кунем. ана ин телефонҳо, дарбораи ин китобҳо камтар сухан мекардед? Китобҳо устод Саидмурод Давлатов бисёр бачаҳо хоҳиш кардан, пурсиданд, ки мо ҳамин китобҳоро чӣ хел дастрас кунем. Овардаки дар офиси мо мондагиянд. Ҳар касе ки мехоҳад, мо то почта хати любой шаҳри Россия, Федератсияи любой метро роӣ кардаистем. Беҳтарин. Яке аз пакетҳои зеботарин дӯстони азиз Ин хай ба хотири сервисмон хубтар будан. алабум Чун дар пакети худмон даста тамоми табарҳои интернетӣ, адресҳои интернетӣ ва истиқоматии алабумро дар ин ҷо шумо мебинед. Беҳтарин. Шанел. Кам. Беҳтарин духӣ аст, ба фикр мекунам. Яке аз духи беҳтарин аст. видео ки буд фаҳмида намешавад. Аз ин духиҳо ҳам шумо рӯзаи наздик мешавад. Дорем дар сайт нест, мешад сайдам. беҳтарин. Манам хеле чизо ака. Беҳтарин. Аз дорад ки хушҳол шудам. Ҳабибулло. Саломат боши ака. Хуш омадед шуморам. Дар вақти кор омадем. Ина хай офиси мо бачаҳо ягон нафарои ай душанбе пас пешкои шумо ҳастанд. Албатта. Агар бачакое ки вохоҳанд оптун ай мо телефон заказ кунанд, магазин доштагӣ бошед, маромад нависен. Планшет не Шароитҳо- противоударни бисёртар Тоҷикистон заказ мекунам. Да, шароитҳои хуб аст. Противоударния. Ё чансми андонаш? Ё противоударния? Канчон чихел. Ай, ям чихоша, ям противоударни. Ё дар ӯ офисан асосан кушодагиро шабиёр мисол нишон ки. Кане биё хуш дӯстон аз ин телефонҳо, планшетҳо шумо метавонед дар сайти алабум харидорӣ намоед. Чӣ хел хотон биёед ба Душанбе ба Тоҷикистон тамоми ин планшету телефонҳо равон карда истодаем. Боз бар замми ҳамаи ин ана барои шумо пироҳанҳое ки аз ҳама размерҳо нест, лекин аз размерҳои будагӣ метавонед занг занед дар сайти алабум пурсон шавед ва ба шумо размерро метавонанд ки сайт удроянд, онҷо да XL, MK, SK ҳамаш мисол кадомеш ки ҳаст, кадомеш ки нест, навиштагаи нет наличии поён шуда. беҳтарин. Яъни кадометон агар размери қаду бастон чен якай баҳридин боша, Марҳамат. MK, SK шумо да спокойна дуруст мегира. Акай баҳридам коробка ятша вай кадометони? Сабират кард? Аз як коробка тем шумо да. Инам коробкое ки мо барои бачаҳо мекунем, инам хали фанери ростай. Намира мо мегирем коробка мекунем. Азол Кане. мекунем. Мебинем аз якай бардим чӣ хел ҷамъ мекунем. Ани халиб. Ина акай ки омада телефонно хати. Ина халиб майдаш. Ина халиб хат мешуда. Аҳа. Хариб ёд гирифтеси. Хат мешуд ба индаш дурун. Ай дурун меомад лавош, гӯшош. Ҳамхим дакан? Ай дурун. Ай дурун буд? Рост мегӯяд. Азоб кашидид. Навзем яка ҳамон азоб дорад. Не просто чӣ меган? Мардум бинанд ки не бинанд ки шумо метонед, да мақсад. Ҳамхим да? Коробка шид. Иде бародаро барои шумо як телефоне ки я кепка, шапка рой кардан, мо чӣ хел азоб мекашем. Маҳкам мешавад. Ин тарафашам маҳкам мешавад. Кани борид ту бигията. Борид шумо гирен. Лубой шагир маҳкам. Хароб шудам, марҳамат бен ба сайти алабум биёед. Офиси алабум биёед. Кор ёд гиред. Коробка сабират кунед. Да. Ниякан эксперта нигаҳ чӣ хел мекунам. Нигаҳ какай бардим ҷо коробка тайёр шид. Худштан кунад ака. Бия аввал боридро тамошо кунем, ана албатти ма. Я май кака профессионал нестам. Яке? Ки ба ҳар ҳол чашмош ҷиқидагӣ маҳкам кайсе равин. Ман фикр мекунам ки дар ана ҳамун коробкае ки ҳозир
мубориз хат кард. Яке аз بیام ما пироҳанҳои خط کنم دوستای عزیز همین از کاروکایی که تاوش میکنیم در همین کاروکا یک تا فوتبولکا را میدوزیم و розыгрыш میکنیم کدومی که اگر یک کامنتاری نزد بلیسته کامنتارش لایک بسیار بگیر اگر در همون دان روان میکنیم тақрибан чанд рӯз мешавад ин конкурс? бисёр гап чанд рӯз пас мо ҳисоб мекунем? 2 рӯз бас بسیار باید معلومات کردن кани дар ҳамин коробка ягон футболка монкани ای کدومش مونم ман фикр мекунам беҳтарин мешавад аз футболкаи лоиқ раҷабов کدوم راست میشنم ма кадоме ки бурд кард размери чагап мезанад ба муроданиша бор мекунем дуруст аст ҳозир метавонед ягон футболкаро худам дар назар امکانونه бале якта сафеду якта сиёҳ монем нақл мешавад ман фикр мекунам сиёҳ монем беҳтарин мешавад барои ки сиёҳҳо аз сиёҳҳо бисёр вай мекунанд да харидорӣ бисёр мекунанд лапа ягуара در پاکت یا لابو میمونیم ҳатман کوچه آلبوم میزنه و خوشوار хат мекунем шад دوستای عزیز ما نیت داریم به نزدیکی خطی در برابر این خیلی چیزا در دوری پاکت های شما یا تا دیگه روچکای آلبوم روچکای بامازه پدرکار روان کنیم تونم ана ин конкурс мешавад бачаҳо дар таги ана ҳамин видео аз ҳама комментарие ки бисёртар лайк гирифт комментарияи хуб ана ҳамин пироҳан ва дар ана ҳамин пакети алабум ва дар ана ҳамин коробкае аки ҳабибулло ба дасти худаш ҷамъ кард туҳфа یا خیلی گفتیم یکم لگند لایک کردشه легендаи кака худад گامنه нигре ина акаи мубориза бача намин бача нуш акаи мубориз мумкин яке дақиқа назар кунед яке аз бачаи хубтарин дар интернет аст ана ане ручкаша эҳтиёт кунед да химетовай марҳамат бачаҳо эҳтиёт кунед химетовай бача слишком время бача пас акаи било чӣ гуфтам мехоҳем бо با همه بچه‌ها سلامتی می‌خواهیم. هر کسی که اگر قطعی همکاری کردن می‌خواد مثلا شکل کلیدیستین این اینسترومنت ها بروی خدمون است نه دیگه دوستی ما که قطعی ما در سایت ما موندگیم اینسترومنتش فروخته است مثلا اینا کوپید مثلا خیلی جدا وقتی کوپید میشه خان سراز بچه‌ها پول نمیتن شما اینو تشویش نشین سراز کارتش مو سینما نمیشه просто как запрос рой мекунем да шумо баъд шумо қати алоқа мебироям дархост раво дархост да ҳам маъня дора айката шумо сум синимат намешавад и также шапка ва футболкарам ҳамина ина қати кай бардин кор ва инчунин кепкаву шапкаву пироҳану ҳамаш ҳами хеле ман ҷанишон темозид кадоме ки сайти мо медироя ҳатман бина ки каталог аст айдаиҷа мушинам электроника для ремонта а мушинам як бор ки зер кардем боло шуда меброя чизои ба маззаи худмон бо ина машаалло масалан ина 1500 сум 1700 сум ина ягуар ҳозира шуда доставкаш беплай а шапка ё доставкашон 300 сум мешаванд машаалло кепкаҳоро мисол инаи машаалло футболкое ки ҳозир инҷа нестаги нет на складе ҳозир омадак аллакай метавонем ки заказ кунем заказ машаалло нао омад ки беҳтарин бачаҳои шумо овардан ӯзи мондан ҳамин хелай бисёро телефон ки медиро ина хулоса телефон ба инамҷа пахш мекунед инамҷа мошина электроника для ремонта книги инҷа китобҳо инҷа для ремонт электроника инҷа бахай кепкаву шапкаву ҳаминоҳа бисёро аксара телефон ки медоранд бибинем ки ӯзи чанд кас кор кардесем книги як партнёр для ремонта дуюм партнёр электроника хай ай худмона мошинам сеюм партнёр да метавонам ки дар ҳамҷаи оянда да бачаҳо бисёр шудан гиранд қатимо кор кардан гиранд оли ба наздикӣ бояд бачаҳо кроссовки бимонанд дар иҷа мисол кроссовкиҳо пайдо мешавад бачаҳо хостанд ки қатимо формаҳо қати сар кор кунанд барои шумо плюсш ҳамяе ки шумо на пули коргар метен айтани коргарои шумо оператори мо ҷавоб метаван плюси шумо ҳамяе ки шумо офис аренда наметен офиси тайёра биёре ботона бимонед нали чӣ боша главне моро шарманда нашем мо гап нашунавем ина хеле чизотон бояд качественни боша ки мо ба гардани баланд дар сайт монда ҳамкорӣ кунем қайтон любой направление қати метавонем тавали хитона биёрем дар площадкаи мо дар савдо бимонем кор кунем машаалло беҳтарин ҳазор раҳмат акай мубориз акай ҳабибулло шумо раҳмат ки омадед то боздид бародаро бо сайти алабум мемояд тоҷикистон ба пеш